настроение хуб надорем, намедонам барои чӣ. дар ҷои 62 буд. 4 сурате ки мемона у 10 та лайк мегира. Мардако ай кор даст мекашанд. Оли бо бонувон ус бестан. Иқтиёр да даст худш кай меспорӣ. Ама тараққӣ кардиста замона пеш рафтиса. Дугонашам манам, падаршам манам. Кори ҳар мард нест ки ин корро кунад. Шумо ҳам дар Навраситон хай видеотон ҳаст мебинем ки гирифтагин. Иштибоҳора нак ҳамин сурата дар зал намекунӣ. Барои шумо мақсад оз ҳамин як ҷудо ин чи аст? Зиндагӣ аст? ба ҳама салом. Подкасти навбатии мо шурӯъ мешавад. Ин навбат мо даъват кардем ба студияи Формула 55. Воқеан ҳам чеҳраи хеле ҳам шинохта ва нафаре ки дар зудои бонувон як ҳангома ва як сенсатсия кардааст. Мадина Қурбонзода. Ҳар куҷоест ки Мадина аст, унҷо Муртазо Носиров ҳам ҳамроҳаш аст. хуш омаден ва фикр мекунам ки настроение хуб надорем, намедонам барои чӣ. Он гранд-сламе ки душанбе баргузор шуд, барои шумо он қадар гранд-слами хуб набуд. умедвориҳое ки мардум доштанд, мо доштем, худи шумо доштем, аммо натиҷа ба даст наомад. саломат бошед. Ташаккури зиёд барои даъвататон. ба ҳамагон маълум аст ки мо аз 16 то 19 дар шаҳри ордоси ҷумҳурии Чин чемпионати Осиё байни калонсолон баргузор гардид. Мо дар он ҷо будем. ӯ ба ҷавонии худ нигоҳ накарда тавонист ки дар қатори бузургсолони яке аз беҳтаринҳои чемпионати Осиё мақоми сеюмро ишғол намояд. мутаассифона бо як иштибоҳи хурде аз варзишгари муғулӣ ӯ шикаст хӯрд ки ӯ бо ӯ рақобат кардагӣ буд дар ҳамин душанбе соли 2024 дар чемпионати ҷаҳон ки гузашта буд дар худамон байни ҷавонон. Мадина ӯро мағлуб карда буд. Дар душанбе Гранд Слам 2026 низ мо хеле як боварии комил доштем ки ӯ ба ягон натиҷаи хуб ноил мегардад. мутаассифона ин хел нашуд. машқҳои худро дучанд карда моро аз пеш хеле як мусобиқаҳои ҷиддӣ, мусобиқае ки Гранд Слам дар Монголия шурӯъ мегардад. ҳамаи варзишгарони беҳтарин дар он ҷо иштирок мекунанд барои холҳои олимпиро ба даст овардан. мо дорем чемпионати ҷаҳон байни ҷавонон иншоалло ки ӯ баромад мекунад. байни калонсолон чемпионати ҷаҳон ҳаст, бозиҳои осиёӣ аст. бо дар худамон чӣ хеле ки дидед як навоварии нав шуд ки аз 18 то 20 декабр аввалин бор дар ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Душанбе мусобиқаи байналмилалии мастерс баргузор мегардад ки хеле як мусобиқаи бонуфуз аст. бар ҳар давлат ин мусобиқаро боварам намекунанд. мо бояд ҳама вақт шукрона кунем. мо бояд шукрона кунем ки чунин давлати тинҷу ором дорем. инҷо ки ҳарди шумо иштирок доред, ман фикр мекунам ки сирри бисёре ҳам доред байни худтон. Масалан вақте ки ба боғ рӯбарӯ мешавед, нуравӣ ҷанг мекунад ё не? бале, барои ҳар як иштибоҳе ки мекунам баъд аз мусобиқа мебароям аз гӯштин, баъд ҷанг мекунам ки дар инҷа ба хатогӣ кардӣ, иштибоҳора нак ҳамин сурата дар зал намекунӣ. баъд рӯ афтоданаша мега мерем дар зал ҳамаша ай сари нав кор мекунем ки дафъи дигари хатоиёта накунӣ. мега агар хатоӣ накунӣ бо дарс намегирӣ. барои ҳамин ҳар як хатоӣ мекунӣ, ҳар як ӯ дарс мешавад дар зиндагӣ. барои шумо мақсад оз ҳамин як ҷудо ин чи аст? Зиндагӣ аст ё намедонам як хоби аст ё шуғл аст? ҳамин ҳаётона танҳо ба ҳамин машқ, ба ҳамин зудо бахшидагиам ҳадафҳо ай пешай мақсад дорам ки дар олимпиада иштирок кунам. пешаю холҳоро ба даст биёрам. аввал дар гранд-сламо аввалан ки бояд
холи бисёр ҷамъ кунӣ ки баъд ба ауҷа рохат гирам. ҳол дар бораи мастерс гуфтед, уҷа беҳтариное ки дар рейтинг ҳастанд. уҷа беҳтариное ки аз акнун ҷо гап сар меравад ки Мадина дар вазни худаш дар рейтинг чандум аёвад, то мастерс озираша Мадина дар байни калонсолон пешаи чемпионати Осиё дар ҷои 62 буд. баъди чемпионати Осиё ки ӯ сазовори медали биринҷӣ гашт, ӯ дар радабандӣ дар ҳамин байни калонсолон рақами 41 аст. неки то 32 иштирок мекунад. то 36 ози 4 нафари дига бо кӯш караган то 36 дар ин мусобиқае ки ин дар давлати худамон мешавад. ӯ на танҳо барои танҳо як иштирок кардан, мо умедворем ки ӯ метавонад медал аз он ҷо ба даст биёрад. мақсад ҳамин аст. биёни мардҳо ҳастанд, бо шумо хубтар медонед ки як нафар мисли Сомон ё мисли Комроншо ё Расул Боқиев солиёни дароз баромад мекунад, аммо миёни бонуҳо зуд иваз мешаванд. як мусобиқаи як бону хеле результати хуб нишон медиҳад, мебинем ки мусобиқаи дигар гум мешавад, як ҷошти дигар нафар пайдо мешавад. барои ҳамин шумо дар интихоби соперникҳо фикр мекунам камтар мушкилӣ дорем. ростиш ҳамин хел аст ки мо дар кадом мусобиқае ки вақти сафарбар карда мешавем, дар он ҷо агар ки 15 варзишгар бошад ё ки 20 варзишгар бошад, мо рейтинги худамонро нигаҳ мекунем ки ӯ дар чандум рейтинг аст. сухбаткоҳошро тамошо мекунем, мо мебинем ки он кадом тараф кор мекунад, бисёртар дар усули партерӣ кор мекунад ё ки бисёртар дар усули росто кор мекунад. мо инҳоро меомӯзем. ин зудо на танҳо як машқ кардан аст, мо шабонарӯз ҳам мехонем, ҳам тамошо мекунем. Мадина, бози дар синни соли шумо бисёриҳо дар инстаграман, яке дар сайргашта, якаш ҳаваси тамошобин дорад. шумо дугона доред, ягон нафар ҳастае ки хатиш я сайругашт мекунед, намедонам ягон тӯй меред, маърака меред ё як ҷо мешинед. ман мо иҷозат бошад ҷонатон, ин ҳами ростиш ҳами дугонашам манам, падаршам манам. мақсад ҳам духтаршам, ҳам мураббишам, ин ҳам шуранги фарзанде барои ман. мақсад тӯли 4 сол мешавад ки мо мақсад якҷоя тамрин мекунем, мо ба машқҳои дастаҷамӣ сафарбар карда мешавем. ӯ ҳамроҳ чӣ хеле ки мебинед ба ҷое ки моро даъват накунад, ӯ танҳо намеравад. аз ин сабаб ман фикр мекунам ки аз ҳама озираш аз ҳамон падару модараш дам наздиктар ман фикр мекунӣ бо ҳамроҳи ман. ҳамихе назар дорам ки шумо баъзе вақт бисёр чизоро одам дар зиндагиш маҳрум мекунед. як чиз баҳр як чиз мегзарӣ, қурбон мекунед. баъд хохта қурбон мекунӣ ки баъд мақсад машҳур мешавӣ, шинохта мешавӣ. ҳамин хеле зиндагии худи шумо ба ду қисм тақсим кунем. агар ӯ замоне ки шуморо касе намешинохт, баъди маъруф шудан чӣ тағйир ёфтааст? дар зиндагим хеле тағйиротҳои дигар шид, бо маъруфтар шудам. ҳамаш ҳамия ки бо як чизи дигар масае ки бо ҳар кори ҳар мард нест ки ин корро кунад. як Мадинаи майдаака ба Мадинаи калон табдил кардан ин кори ҳар мард нест. ки мара бовар кунед ба ҳама шароитҳо дорум, хушрӯ зиндагим ҳама тараф, фақат ҳами қадчи мекунам ки мехонам, машқ мекунам. ҳам мешиносанам, ҳам ҳама тарафа хидмат дигар медонам, ҳама давлатҳоро гаштаистам. бояд хай бо ақибтар бошӣ, бояд ҳама чиз қафо мемонӣ, қадам ба қадам бояд пеш барай. ман назари шуморо дар бораи мепурсам ки шумо ҳам дар навраситон хай видеотон ҳаст, мебинем ки гирифтагин, неки ҳозир калон шудин, фикр мекунам ки бо назари хитона дорин гӯштин гирифтани бонуон бо бачаҳо дар гӯштинҳои миллӣ. дар кӯдаким бисёр мегирифтам. кӯдаким барои ки духтар набуд, дар як толори машқ мекардам, қариб 50-60 бача буд, як духтарак хидмат будам. ӯ чойном 2-3 духтар буд. ҳозир бошад духтар бисёр шуде, ана барои ҳам мехоҳам духтар ба духтар гирам, бача ба бача. ҳозир асри 21 мисол шумо бар ин духтарҳо мебароянд гӯштин, як бача хатиш гӯштин мегирад. ман яким шумо бачаро наметавонам фаҳмида ки чӣ хати як бону, як каштали як бонуро мегирад. дар маъракаҳои миллии хидмонам ки бошанд, уже кӯшиш кунам ки бача ба бача гирад, духтар ба духтар хеле кам буд. дар ҳар як ноҳиёт якта дута дар ҳар як толори варзишӣ буд. хушбахтона дар толори варзиши мо ҳозир сар карда 5 сола духтарча то 22 сола 23 сола духтаро таи 30 нафар машқ караисудиянд. дар дигар то ина дар хуҷандам якта дута буд. ҳозир ман рӯз гап задам қади Комроншо, ино уже 10-12 духтара дар хуҷанд. тилошон занг мезананд ё ки менависанд ё ки мебиёянд, мега ки мақсад ҳами духтарака дидем, мақсад ҳами духтарои моро биша, мо ягон чизе ки мақсад ай дасти мо биё ҷамъ гир шу мекунем. ина худо ба шукр дар як толори варзиши мо ҳозир таи 30 нафар духтар фақат машқ мекунанд. бачаҳош беҳисоб. ҳам дигар рӯзое ки мо рӯзои машқҳое ки сухбатка мегӯем дорем, ай шаҳри Бохтар, ай Абдураҳмони Ҷомӣ, аз Норак, ай дигар минтақаҳо мебиёянд барои духтарои мо қати рақобат кардан.
баъзеё пайдо шудан ҳамин моментора мекунанд барои видеошон тоб рафтан ҳамин доғанд ки Мадина қати як бача як бор гӯштин гирад мисли духтари калонш дагим дигар намефора вақти чен кӯдак будам майда будам аҳамият намедодам ҳозир бо ҳама тараққӣ кардиста замона пеш рафтиста духта бача худи ҳамин рафтани шумо ба ҳамин мактаби зудову на танҳо ба Конигур ё ки ба Душанбе ҳамун деҳатон мақсад чӣ хел пайдо шид ай кӯдаким ҳамин бародарам чӣ мерафт зал мерафт машқ мекард ман гуфтам куҷо меравай дадамам мепурсидам мегуфт ки машқ мерава баъд ҳамун либосош қати медидимуш ҳамун либосоша мегирифтим мепӯшидам ҳамин вай мекардам хеле машқ мекардам худам ҳамин хеле ҳавас пайдо кардам ҳамин акама дида ҳавас пайдо кардам баъд дар берунода кӯдакоро ҳамин бачаи ҳамаро мезадам баъд як рӯз наврӯзӣ шид гӯштинам хеле гӯштини деҳагӣ шид дар деҳа рафтам 10 бачаро задам ҳамаро задам омадам отам гуфт ки яй куҷома ди гуфтам рафтам гӯштин гирифтам хеле задам ба ҳамин хеле 2 сол дар майдоно ма бе ягон зал дар машқ кардан 2 сол дар наврӯзиё ҳам хеле гӯштин гирифтагӣ номиштагим бе машқ ҳамин чашм дидам хеле ба ососта баъд дигар зал рафтам ба машқ кардам баъд ҳамин хеле ососта бо шаҳр меомадам схваткои зал меомадам иҷода гӯштин мегирифтам бо мусобиқаҳо шуд дар байни бачаҳо мусобиқа мегирифтам якум мешудам хеле медал мегирифтам хеле осостам хеле дар дилам дигар даромад ҳамаи чи мактаб мехондам ҳам мактаб мехондам ҳам машқ мекардам бам хеле ососта хеле шукр ба ин мартабаҳои баланд расидам ҳозир ин оғози кори шумоаст шумо ҷавонед ҳозир роҳи ҳарчанд варзишӣ мегӯянд хеле кӯтоҳ инро бояд мураббитон миллион бор барои шумо гуфтаа не ки ҳам роҳи кӯтоҳ ҳам бо як мақсад як марҳилаи хуби хича дора ҳамуро агар ки мисол мисли ки себ аз замин дарахт меафтавам қапидиш қапидӣ муваффақ мешӣ мақсад чӣ мегӯям ҳамуро истифода кардӣ ҳамун себа истифода кардӣ не ки дар замин зад мақсад при хок лой шуд баъд дигар гирифти то шушти уже вақт мегзарад барои ҳамун фикр мекунам ки ҳозир як беҳтарин инсонҳо дар атрофи хитаанд ин шанси имконията бояд чӣ кор кунӣ истифода кунӣ тоҷики моро дар хунаши гӯштин астае ҳам кадим гудака ки ду гудака ҳам биқа бигӯ ки як гӯштин бигире уже мефаҳманд ки гӯштин чия масалан бисёре аз бахусус духтарора ҳамин монеъ ба варзиш омаданашон модарошон мешавад модари шумо чӣ назар дорад дар ин бора модари ма ҳамин кӯдаким намемондакум ки дар ягон гӯштин бигирем мегуфт духтарӣ чӣ кор мекунӣ машқа ягон ҷо мезана травма мегирад нара чӣ кор мекунам хеле ки отам мегуфт ки корушнагӣ мон бирава машқ кунам корушнагӣ баъд то ҳамин 2 сол 3 сол машқ кардам ҳам хеле дилаш месӯхта мегуфт ки яки бомай мешавад мегумад май мешавад гуфтам не якум ҳамин роҳа интихоб кардам мерам ҳозир бошад дигар ҳеҷ чӣ намегӯям дигар машқта напарто машқта сахт ки иқа азоб кашида иқа сол иқа ҳаёта дар машқ бахшида як то охира бира чизе ҳаст мо мега фақат давот метем чӣ мекунем фақат то охира бира мега намега ки дигар машқ накунед дигар тамом худат медонӣ мега ки дар Тоҷикистон ҳамин хеле намемонанд модарошон бисёр духтарако ҳавас доранд ё падаршон ё модаршон намемонандшон агар ҳамин чиз бисёр шавад хуб мешавад ки мебинанд ки блог ешид ян рафт ян чишо намеганд барои машқ ки мақсади ягон ҷой вай надора худо ба шукр на барои ай раҳи бад мегардонашон бо фикрашон дар машқ мешаванд бо миян иҷа фаҳманд духтаракои дигар медал мегиранд ҳисси ватандӯсторишу дигар мешавад дуруст гуфтед ки баъзеҳо дар инстаграм тамоми намуди аксу сурату видеош иҷозатай не ки бояд толори варзишӣ рафтан аллакай и барои ӯ як ту мера дар зал қати бачаҳо гӯштин мегирӣ вай ҳар хел падар модар ҳар хел чиза фикр мекунанд нақшаҳои шумо барои то соли 2028 ин бозиҳои олимпии навбатие не ки дар умум дар зиндагитон баъд аз 2028 мисол чӣ нақш аст ҳозираш фақат фикрмон то олимпиада фикр ҳамин ҷудо фикр ҷудо хай худованд ҳам танша саат бикна мақсад вай боша ҳозираш да хай падар модараш ҳам гуфтаганд ки ҳозираш да ҳамун роҳе ки интихоб карда дигар фикрда нашава фақат ҳамин роҳ ҷое ки мусобиқа мерем ё ки бурд мешавад ё ки бох мешавад як рӯз мешавад хирсанд як рӯз мешавад гирья мекунӣ як рӯз мешавад зиқ мешавад бо номус мекунӣ ин чизо набошанд агар пасти баландӣ набошад ки ҷое бирай медалам гирифтан гири баъд ҳавои бад мешавад ва як ҷо ним ҷо кам кам мураббии маъруфи рус ки қаблан бо Комроншоҳ кор кардааст Расул Боқиёв дар бозиҳои олимпӣ медал гирифтааст дар як Элчанинов дар як интервюш Мадинаро баҳои баланд дод ва гуфтае ки ман каме методикаи машқ ё иро иваз мекунам
یعنی ба шумо кӯмак мекунад дар ин масъала ё ки рости ҳамроҳи шумост? тӯли 2-3 сол мешавад ки мақсад дар толори варзиши мо даъват мекунанд ва барои кӯмак барои варзишгарони мо ва ба Мадинаам кӯмак мекунад. Ҳами хеле як кас захват нишон метаҳад, як каси дигар бурасокоша нишон метаҳад, ҳамита ҳамкорӣ мекунем. Ятага бо партияда бояд камтар партияшан ва хубай партияда мақсад ва мегум ки ва хеле мурабби мақсад пуртаҷрибае. худи шумо ягон идеал дар олами зудо доред ки мехоҳед гӯштиниамро пас ин тамошо мекунед, мехоҳед ки аз услуб ё ки кори ҳаму ки мекунад дар майдон кам истифода кунед? мақсад гӯштингироро тамошо мекунам, ами духтаракора наваяд бисёр тамошо кунам. ай давлати ҷопонай утааб берам духтаракое ки да ҳаму вазни худо мегиранд, ма аллакай тамошо намекунам ки ба мисли во кор кунам. Аё уже рақиби ман мешаванд. Ма тайёрӣ дидастам қати ва ё меғалтам. Ана тайёрии худ мабинем ки чӣ қати во гӯштин бигирам. Ана нигоҳ мекунам кадом чизора кор мекунанд. Аммо бояд ки ман ҷои асосии амура биём ки кадом заифишона заифишона биём ки чӣ қати ва ё баъд ма бояд худма тайёр бошам ки ва гӯштин да фарқ надора қати каме ғалтӣ дигар гӯштин мегирӣ. خود چمپیون جهان و المپیای گرند اسلم دوشنبه هم گوشتین تماشا کردم وقت طولانی شد خیلی خستگی تا احساس کردم که در آخر گفتم که خیلی خسته شد یا برقرار از سببی که ما یک هفته اونجا بودیم راستیش خوب برقرار نشد خک بود مقصد با کوینده کار کردن در کار با کار میکنیم значит یگانجا خطاگی داریم او خطاگی رو ان شاء الله که با کار میکنیم که برطرف کنیم. худи масъалаи ози моребто гуфтам ки қариб 3 моҳ шид хонатон нарафтин. ёд мекунед ҳамсояву кӯчаву намедонам додару акаву ва пазмони ҳамун хонатон намешавад ки дар 3 моҳ ҳақиқат як бор наметонед рафта? мусобиқа бисёр мешавад ба фикр бисёр дашум фақат дар мусобиқа фаромӯш мекунем ки хона дорем чӣ дорем. дар инҷа боид додам ана дар инҷа ё мусобиқа пешакӣ як моҳ пешакӣ дар инҷа рафтан дар кор ки иштирок мекунад мебинам дар онҷа кадом духтарако иштирок мекунад ҳамаша мебинам гӯштинаша тамошо фикру аллакай 3 моҳ пешакӣ бо дар фикри дигар мусобиқа бо аҷаш ме бо як мусобиқаи дигар фикрум ҳам хеле паришон 1 сол 2 сол мегзара намефаҳмам чӣ хел гузашта мефаҳмем ки як сол шид хонамон нарафтам як модарам хонам я падарам я хабару мегиранд дар инҷа мебинимшон тамом як цела ки гирифтӣ дар пеши ин мақсад ози агар ина бой дод чихе як вай шид ки оғо Мадина бой дод оз ино дигаро на бой 11 кас буда ка 10 кас бой дод ҳичи гап не Мадина бой дод Мадина бой дод ана Мадина бой те ана барое ки Мадина бой натия бояд фикрш фақат дар маш значит ягонҷо хатогӣ доштем ягонҷо камбудӣ буд мо бояд камбудиро ислоҳ кунем ки мусобиқаҳо рӯз то рӯз ба олимпиада омадан ака қииншидан мегиранд ай Монголия ака сар мешава тамом дига ҳамаи зурое ки хоб буданд ҳама уже сар мекунанд барои холҷамъкунӣ барои олимпиадаи 2028 Лос Анҷелес. ай моҳи апрел як моҳ пеш ай гранд слами душанбе мо мусобиқаравия сар кардем ай Грузия ин ака то и гранд слама дар 17 та мусобиқаи баромад кардагӣ 17 та мусобиқаи фақат байналмилалӣ ай ами 17 мусобиқаи дар 3 сини сол баромад кардагӣ 14 та медал гирифтагӣ ака ки 8 та амин фақат ай медалои IGF ан мусобиқаҳои ҳами байналмилалӣ IGF и ман фикр мекунам ки хеле як натиҷаи хубе ки аввалин бонуе шид ки дар гранд слами душанбе байни калонсолон медали биринҷӣ гирифт ва аввалин бонуе шид ки байни наврасон чемпиони Осиё шид бо дар чемпионати Осиё байни ҷавонон сеюм шид дар бозиҳои исломӣ аввалин бонуе ки байни калонсолон ҷои дуюма гирифт ҳаваям ҳамун сухбаткаш як хел рафтаи судод хати ҳамун духтараки Монгол ки ай тарафи Дубай баромад мекуна дасти вай камтарак рост шид ба хулосаи омадан доварро уже хеле гӯштинги хуб гирифт ман фикр мекунам ака дар як сол 14 медал ами хеле натиҷаи заҳматҳои неки акнун медонӣ чӣ ин марҳилаи сабуктара пуштиш кард шумо хуб гуфтед ки сар мешава варзиши асосӣ мегӯянд беҳаҷи марҳилаи асосие ки ана ин ҷаба бояд Мадина ҳамун статуси қаблии ҳимоякагиша бояд нишон диҳад ки воқеан ҳам ин гранд слам гран-при ёна ё ки бозиҳои Осиё ё дар пешай уҷа фикр мекунам ки одамое ки тасодуфиан нестанд барои аввал мегӯям ки ай Монголия ака сар мешава мумкин 15-20 та варзишгар боша ай уҷа 5 та чемпион мирка боша 2-3 та призёр олимпиада боша ай ҳад рақибо сахт шидан мегиранд соли
27 бо вазминтар мешавад, бо началаи 28 бо вазминтар мешавад. Барои ҳавай айҳози теориёро хуб дидан дар кор, ки мусобиқаҳо беҳад мусобиқаи ҷиддига фикри мақсади наи наврасову ҷавонову қанози фақат мусобиқаҳое ки калонс байни калонсҳо бояд хича нишон тия и холоро ҷамъ кина, на танҳо барои холу барои рафта дар олимпиада просто так иштирок кардан. Мақсад ин нест, мақсади ҳар як варзишгар уҷа рафта мақсад миллати ватани худро муаррифӣ карда кӯшиш мекунанд ки парчам боло кунанд. Барои ин ай баҳри хела коро мегзарӣ ки ба ҳадафи худат фикр мекунем ва умед дорем ки иншоалло ки ба ҳамаи муроду мақсадаш мераса. Барои кӯшиш карда истода. шумо дар кадом услуб маъқулай, росто гӯштин гирифтан ё дар партер бисёр кор кардам? Ман фикр мекунам ки партер камтар қувваро бисёртар сарф мекунад. Ака партер ака хубиш чие ки на мақсад дар услуби росто як фақат бросок мекунӣ ё ки хай юко оценка мегирӣ ё вазари ё ипон. А партер чиш хубай ака ки ҳам метонӣ ки дар удержания биха пиш мақсад 20 сония метонӣ ки буғиш кунӣ, метонӣ ки баливоиш кунӣ. Мақсад 3-4 мақсад ипон дора. Вариантҳо хубай. А не ки бо ҳар мебинем, мо тамошо мекунем, мегӯм ки кадомеш ки партеристан, партер шукор намекунад. Барои бо духтаракое ки европейцоанд ва ё партерошу беҳад хубай ва ё ки партер буда кор кунем, намегӯем ки мақсад росто кор кун. Мебинем ва дар хатоё кор мекунем. буғӣ кардан Дар Гранд Слем душанбе ҳам чанд баробар кӯшиш карде ки ҳамин корро бикунӣ, ки асаби қуввам набуд, натунистем то. Мехоҳӣ ака чи хеле ҳамун чиза медонӣ ки ҳамун чиз мешавад, мехоҳӣ хай ҳамун баданам гӯш намекунад дига ака. ба ғайр аз ҳамин нафар ки ба шумо аввалин шида занг мезана, табрик мекунӣ ё мега ки ҳеҷ гап надора, бачам бо дар пеша фақат ки ё бой метам ё ки мебурам, фақат ҳам роҳбарияти чимон занг мезана, роҳбарияти клубмон бой битим фақат падешка мекунам, мега ки бачам зиқ наша, ана ми ҳамаи туда дарс мешава. Бой метам фақат дами дастгирӣ мекунад, ми зиқ шавим намемона. А бубурам якум ҳамун аввал шида занг мезана, табрик мекуна ки хай ина меҳнатот ҳамаша нем чи дидести. Фақат ҳамун шахсият чӣ мекунад, Анвар Бозорович занг мезанад, ҳам да ҳама ҳолат да бар ман. ай гапот фаҳмидам ки ҳамин зудо барои ту дигар ҳам зиндагӣ шидай, ҳамаи чизи ҳаёту шидаги ҳамро дӯст доштаӣ, ҳам падарат шидай, ҳам модарат шидай, ҳама чиз. худат зиндагита як лаҳза безудо тасаввур кун. Намешавад безудо тасаввур кунӣ. Агар чизе ҳаст ки ҳаёт ман да ҳамин зудо бахшидам дига. Бечора ай хоб мехеза зангш мезанам ки ҷошиди дер кардӣ, чӣ хел вай кина. Хича безудо тасаввур кунам. Як кас мақсад фикр мекарди ки духтур мешинам, духтури муваффақтар мешинам. Ягон вақт хеле хаёл дар фикратон омад ё не? Ягон вақт хеле фикро накардам. Мадина, барои дастовардҳои арзанда дар мусобиқаҳои байналмилалӣ ширкати Формула 55 шуморо бо намин грамота ва маблағи 10,000 сомонӣ мукофонида мекунад. Ин охири кор нест. Фикр мекунам мо боз ҳамкорӣ мекунем, боз лоиҳаву проектҳои зиёде ҳастанд. муҳим он ки шумо дар майдонҳо натиҷа нишон бидиҳед ва муаррифгари миллату давлат бошед. мо умедвори зиёд дорем. Ҳамеша аз шумо ҳар чизе дар ибтидо ҳам гуфтем, фақат натиҷа ва бозам натиҷа интизорем. Барое ки шумо аллакай ҳамун зинаи баланда тай кардед, ба шумо дига пастӣ намесепам. Саломат бошед. ин буд як суҳбати бисёр ҳам хуби мо бо Мадина Қурбонзода ва мураббии ӯ. фикр мекунам ки ба шумо писанд омад. ҳар саволе доред дар поёни ин видео бинависед, ҳатман боз барои шумо посух мегӯем. то дидорҳои навбатӣ сарбаланд бошед.